дар вақтҳои хеле қадим агар одамо устухонҳои ягон мавҷудоти хеле калонам меёфтанд, ӯ мегуфтанд ки и аз ҷанговарои троянский ҷангай. Баъдан ӯра баробар мекунанд ба одамои азимҷусае ки дар ҳар гуна религиозни китобо омада шудагиай. Ва танҳо соли 1842 олими англичан бо номи Ричард Оуэн вақте ки анализ мекунад корҳои ҳамкороша ба як хулосае меояд ки ин устухонҳои одамои азимҷуса не, балки устухонҳои динозаврое. Баъдан аз ҳамин ҷо пайдо мешавад версияи динозавро, яъне ки мо дар бораи динозавро медонем, албатта ки мо ора надидагием, аз куҷо медонем? Аз ҳамин устухонашон бародаро, и расмову чизое ки имрӯзо дар кино ё дар ягон ҷои дига шумо мебинед, и предположение ба сохтори устухонҳош ҳамира тасвир кардагианд. Динозавра вживую ягон одам надида. Баъди дарёфт кардан ки устухонҳо аз чияй, бале ки мефаҳманд ки аз динозавра, бо дар як мушкили дигар мезананд ки динозаврро нобуд шиданд. Мекованд примерно солҳоша муайян мекунанд ки кай нобуд шудагианд. Боз як мушкили дигар дар мобайни рух метавад ки онҳо намедонанд ки ба чӣ сабаб динозаврро мурданд ва сар мешава ҳар гуна афсонаву ҳар гуна байка дар бораи гум шидани динозаврро. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Пешаи давом додани барнома бародаро ҳамин қадарша сразу мегум ки дар комментария ҳар гап нашава. Чӣ муаммо, чӣ корҳое ҳаста, чӣ мавҷудоти дар дунё пайдо шудагиай, чӣ мавҷудоти мурдагиай. Ӯро албатта ҳамаш кори Аллоҳ хичай. Аллоҳ худаш медона кай мурд, чӣ ба мурд ва кори дасти Аллоҳ хичай. Ва чӣ саволоере ки дар бораш олимо ҷавобша намедонанд, Аллоҳ худаш медона. Худаш халқ кардагиай, худаш нобуд мекуна. Иш фактай, иш нуқта мемонем дар ин бора. Ва дар ягон видео агар ки ман упомянут накардам, магар и так понятное, чизе ки аён аст меган, ҳоҷат ба баён нест. Ана ки дальше гап мезанем аз нуқтаи назари олимо. Ва пешаи навора сар кардан бародаро, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагиай ба шумо имконият метавад ки дар ҷангу бозии любой намуд варзишгар сумкор кунед. Танҳо дар шумо дар корае ки угадат карда бутонед кадом ҷангувар ё кадом даста бурд мекунад. Ва бародаро, дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввалтон истифода бурдани промокода фаромӯш накунед ки шумо ба ёрдами промокод метавонед то 6500 рубла бонус ба даст биёред. Ссилка ва промокод дар комментария закрепит шудагиай. Чӣ хеле ки шумо медонем бародаро, чӣ ҳайвон, чӣ мавҷудотое ки имрӯз мо дар рӯи замин мебинем, аз ҷиҳати тавоноиёшон ягон таи ӯво динозаврора зур намеоварданд. Албатта хе агар одама нагем. Не ки савол дар инҷа ба миён меояд ки ӯво чӣ ба мурданд. Дар давоми видео шумо мебинед як чанд причинаҳоро, аз ҷумла шапарако. Бале бародаро, ози хеле ҳам интереси метавад, яъне ки мо ози причинаҳоеро номбар мегирем ки ба ҳамин причинаҳо динозаврро мурдагианд ва дар бораи ҳар як причина ма подробно гап мезанам ва вероятности конкретни ки вероятности ки бовари бештара дар бора ҳам гап мезанем. Яъне ки якум причина шапалакҳо, чиво блядь? метеорит, ҳатто гузидани радиоактивӣ. Чего, блядь? Бале, албатта бародаро, ҷа хеле версияҳои интересни омада, яъне ки версияи аниқшам шумо дар ин видео мефаҳмед. Дар аввал гап мезанем дар бораи як чанд фактҳои вуҷуд доштани динозаврро. Тақрибан зиёда аз 150 миллион сол пеш дар планетаи замини мо зиндагӣ мекарданд ҳар гуна намуд динозаврро. Албатта ки ӯ аз ҷиҳати видшон размерошон ҳам фарқ дошт. Не ки дар байни ё буданд размерҳое ки хеле ҳам калон буданд ба сравнени ҳайвонои имрӯзаи мо. Ва албатта агар ки размерошон ҳам як хела мебуд, дар байни ҳамое ки иш ба иш камтар монанда, мисли одамои имрӯза ки дар тамоми ҷаҳон одамо ҳастанд, иш ба иш монанд нестанд, ҳамо ҳам як видшон танҳо 1000 намуд буд, яъне ки 1000 намуди динозавр вуҷуд дорад. Ва ҳоло боша ҳар ҳафта учёниё види нави динозаврро меёванд, яъне ки види ӯ зиёд шидан гирифтесай. Не ки дар ҷа гапа гуфтан дар кора ки дар бораи пайдоиши якум динозавр срокаш ақиб рафтан бигира, не ки дар бораи гум шидани динозаврро срокаш дар як сроки муайян истодагиай. Мисол мегирем, дар аввал гуфтем тақрибан зиёда аз 150 миллион сол пеш пайдо шудагиай. Аҳози версия ҳастае ки 250 миллион сол пеш. Аи срок боша бародаро, дар давоми видео тағйир ёфтан мегира. Яъне ки дур шидан мегира, пайдоишон, не ки мурданшон тағйир наёфтагиай. Яъне ки охирон устухонҳое ки ёфтагиан, адсинид кардагиан ҳамчун 65 миллион сол пеш. Ва то ҳозира и срок тағйир ёфтагӣ нестай. Ва ин мувофиқ мегира ба аз ҳама теорияи популярни, яъне ки пайдо шидани кратери Чиксулурам дар мобайни ҳами солҳо мегузоранд дар нимҷазираи Юкатан. И ҳамин қадар калонае ки ба чашм ӯра дида намешава, яъне ки ай калон тоест ки чӣ хел дида намешава ки та агар дар ҳамҷа қарор дошта бошӣ, ира ҳамчун як
чиқри ки пай метеоритай намефаҳмиш. Яъне ки на тасаввур кунед бародаро 180 километр диаметр шай. Чӣ хелера мефаҳмем? Оз дар расм шумо дестин сурат хеле ҳам аз дурӣ гирифтагиай. Диаметри 180 километр. Ним аср пеш олимо ногаҳонӣ ӯро ёфтанд. Не ки дар вақти таҳқиқот кардани иҷо хеле чизоро фаҳмиданд. Дар вақти таҳқиқот во ба хулосае омаданд ки дар планетаи мо 10 километра астероид бархӯрдагиай. Бархӯрдани астероид тасдиқ мешавад ба пробаи хок ва якчанд маротиба моделировать кардани ҳамин ҳолат дар компютер. Албатта ки ҳама метавонад фаҳмида ки агар ки ҳолат дар асл рух додагӣ боша, натиҷаи ин кор хеле ҳам безеб буд. Волнаи оташин якчанд маротиба метавонист ки рӯи замин қати биравад, покиза замина бипӯшона ва чизе ки дар пеши ӯ мебурояд бисӯзона. Албатта дар территорияҳое ки агар ки ба он шарти оташи ин астероид нарасида боша ҳам, якчанд соли баъди фаромадани астероид метавонад ки дар тамоми кураи замин шаб боша, рӯз нашавад дига. Аз чӣ хотир? Аз хотири дуди ки покиза замина иҳота мекунад ва шӯълаҳои офтоб ба замин намераса. Вақте ки якчанд сол танҳо шаб боша, ин уже маълумае ки замин хидиш ба хидиш чӣ мавҷудоте ки дора мембра дарахтҳо, ягон намуд растениҳо ва ҳатто чизҳое ки дар дуруни об ҳастанд. Ва албатта ки дар инҷа фаҳмида мешавад ки чизҳое ки ин растениҳоро мехӯранд ӯ одам қинай, яъне ки ҳамин динозаврода. Ва албатта ки дар байни динозавро бо ҳастад динозаврое ки бо динозавра мехӯрданд. Масалан ҳастад динозаврое ки алаф мехӯранд, ҳастад динозавре ки бо ӯ динозаврои алафхӯра мехӯранд. Албатта ки ӯ динозаврое ки динозавра мехӯранд ӯ одам қин мешид, мушкил мешид, барое ки динозавре ки алаф мехӯра, алаф наёва бимра, баъд ӯ чиро мехӯранд? хай ҳаво мурдашам мехӯранд, не ки уже гум шидан мегиранд ку. Яъне ки якумин факти мурдани динозаврро дар сари ана ҳамин астероид мезананд. Но гарчанде ки ин ҳолат хеле ҳам рост битова, мо наметавонем бигем ки сабаби мурдани динозаврро ҳамин метеорит шуд. Аз хотире ки дар вақте ки бо хубтару хушрӯтар олимо таҳқиқот мегзаронанд, мефаҳманд ки дар вақте ки астероид, яъне ки ҳамин метеорит ба замин меафта, дар ҳамон вақт аллакай шумораи динозаврро хеле ҳам кам шидагӣ буд. Яъне ки ба ин астероид танҳо ҷанбаз шид нобуд шудани ӯ. Получается ё пешакӣ мурдагӣ буданд. Анаки савол аз чӣ? Ва албатта ки иҷашам гуфтан дар кора ки ҳар гуна версияҳои ман намедонам. Ман бародар дар бораи ин намуд олимо дар як видео дига гап задагӣ будам. Як хел одамоеро ки тарафдори олиморо мегиранд хафаам кардам. Дар инҷа ҳам ин фикрма гап мезанам. Хеле нахитон бигин, ман ҳичшо намегум. Ҳамин хел палеонтолог ҳастай бо номи Дэвид Уилкинсон ки ӯ мега ки динозаврро мурдагиянд дар натиҷаи гузидан. Яъне ки якдигариш гузидагиай ва ҳамун газе ки ӯ истеҳсол мекунанд баъдан хидшона отравит кардагиай ва мурдагиянд. Яъне ки динозаврро ба гуфти хидшона киштагиянд. Хайна шумо бошен чӣ мегӯед? Ира ман чӣ хел ман ира учёный бугум? Только дай знать, где ты находишься. Дай знать. Ина хай бестен хитон бигин. Яъне ки абсурдии ин версия дар чизае ки чӣ хела ки динозаврро зиндагӣ кардан, ҳеҷ вақт намурдана, дар определёни время яке тоест ки аввал гузиданшон ӯро зарар накарду, дар як вақт зараршон кардан. ӯ чӣ гаро хӯрда буданд дар вақт. Ва бо як гурӯҳи дигар ҳастае ки сабаби мурдани динозаврро дар таркиши яке аз ситораҳои калони нав мебинанд ки дар наздикии системаи офтобӣ таркидагиай. Бале албатта ин версия вероятност дора. Яъне ки агар ки облучение шава дар натиҷаи таркиши ситора, ӯ метавонад ки климати замина тағйир буда ки дар натиҷа хела кори безеб рух метаҳад. Но ин кор доказательства надора. Ана проблема. Яъне ки ягон след аз ин кор нест. Ва албатта ки доказательстваи гузиданам нест. А на самом деле бародаро дар асл сабаби мурдани иё хеле ҳам осонае фаҳмиданаш ва ӯ қадар интереси ҳам нестае. Яъне ки сабаби кори мурдани иё як чиз намешавад. Сабаби мурдани иё дар умум як чанд сабаб мешавад. Якумин сабабаш ледниковый период, яъне ки вақтое ки тамоми замин ях мекунад. Пеш аз фаромадани метеорит температураи тамоми кураи замин паст мешавад ва албатта ки баробари паст шудани температураи замин хӯрока, яъне ки растенияҳо ҳам кам мешаванд ва аз ҷумла кам мешавад количествои кислород дар ҳаво ва болои даво пайдо мешавад намуди нави ҳайвоноту ҳашароту ҷонварҳои дигар ки дар ҳамун климат мутобиқанд. Як версияи дига ҳастае ки аз ҳамада оддӣ метова, не ки ай ҳамада ҳамин правдападоб наметова. Чӣ ба
фикр накунем ки буданд ҳашаротое ки аз худи динозаврро майда буданд ки динозаврро ӯро дастгир карда наметонистанд ва чӣ хеле ки мо медонем динозаврро тухм мекунанд. Чӣ ба ин версияро мо гап назанем ки ӯво тухмои динозаврроро мехӯрданд, яъне ки тухмшона ки хӯрдӣ насл пайдо намешава ва ҳатто худи динозаврро ҳам тухми якдигаришам мехӯрданд. ва боз дар натиҷаи таҳқиқот учёниҳо ба як хулосае омаданд ки дар ҳамун периоде ки динозаврро мурданшон бештар шид, дар ҳамун вақт шапалакҳо бисёр шидагӣ буданд, яъне ки дар он вақт паррандаҳое набуд ки ӯро бихӯранд. боз шумо фикр мекунед ки шапалакҳо чӣ хел метавонанд динозаврро бикушанд? Не, шапалакҳо сабаб мешаванд ки личинкаҳошон баргои дарахтҳоро мехӯранд ва албатта ки ин барги дарахт хӯроки бисёри намуди динозаврро буд, яъне ки шапалакҳо сабаб мешаванд ки холодильники динозавр холӣ мешава ва ӯ гишна мемонад. ва албатта ки цепочка оғоз меёбад. Динозаврое ки травоядни буданд, яъне ки барг алаф мехӯрданд, агар ки ба сабаби шапалакҳо количествои ӯво кам шава, дар ин кор зарар меёбанд ки дар ин кор зарар меёбад ҳамун динозаврое ки ӯво худшон динозавр мехӯрданд, бо яъне ки плотояднишон динозаврое бо калонтаре буданд ки ӯво гӯшт мехӯрданд, якдигариша мехӯрданд. албатта хӯроки иёбо буд мешавад. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем комплекс сабабҳо, яъне ки якчанд сабаб якҷоя шида динозаврро мурдагианд. ва боз гап мезанем дар бораи сабаби баъдиш. дар натиҷаи тағйир ёфтани климат динозаврро тухмое ки мегузоштанд аз ҳамун тухмо танҳо нарина мебаромад. албатта дар нигоҳи аввал ин версия хеле ҳам боварнакарданӣ ба назар мерасад, не ки ин версия бародаро хеле ҳам ростай. учёниҳо тасдиқ карданд ки ҳозир дар замони ҳозираи мо бисёр намуди сангпуштҳо мембаранд ба сабабе ки аз тухмошон танҳо нарина мебарояд. учёниҳо тасдиқ карданд ки дар асл тағйирёбии инкубатсия метавонад ки таъсир бирасонад дар ҷинси насл. дар охири аср шумораи модинаи самбақҳои сабзи обӣ ба 98% мерасад ва албатта ки ҳамин кор динозаврода наоборот шудагӣ буд, яъне ки ӯода наринашон зиёд мешавад. ва чӣ хеле ки шумо фаҳмидем, дар ин ҳолат количествои самбақаҳо ҳам кам мешавад ки ин қадар шумораи зиёдшон танҳо модина шава ва ҳамин хел дар динозаврро нарина мешид ва ин метавонад сабаб бошад ки баъдан шумораи ӯ кам мешава, яъне ки пирош бумбара аз куҷо насл бо пайдо мешава агар ҳамаш нарина бошад. ба ғайр аз ин боҳаз як версияи дига ки ям метавонад яке аз сабабҳои мурдани динозаврро бошад. яъне чӣ хеле ки медонед дар ӯ вақт динозаврро дар болои ҳама намуд ҳашаротҳо доминировать карданд, яъне ки аз ҳамада ӯ зур буданд ва барои зинда мондан талош намекашиданд, бароса намекарданд. дар натиҷа чӣ гап мешава? ӯ ленивӣ мешаванд, яъне ки бехуш мешаванд, беҳаракат мешаванд. яъне ки дар ҳолате ки организм ҳаракат накард барои зинда мондан, талош накард, фикр накард, организм худ ба худ мурдан мегирад, яъне ки бехуш мешаванд, намехезанд, талош намекунанд барои зинда монданшон, аз ягон чӣ наметарсанд, аз ягон чӣ намегрезанд, мозгшонам, мағзи саршонам тупои шида рафтан мегирад. яъне ки дар хулоса мо чӣ гуфта метавонем ки сабаби мурдани динозаврро як чиз нестай, ин комплекс сабабҳоае. ва як чизам гуфтанд дар корае ки дар он вақт танҳо динозаврро мурдагӣ набуданд. ба ғайр аз динозаврро 16% мавҷудоти обӣ ва 20% дигар мавҷудоти рӯи заминӣ мурдагӣ буданд. ва албатта ки бародаро дар таърихи замин ин ягона катастрофаи калон нестае ки бештари ҳайвонҳо мурданд. бо ҳастай як историяи дига ки аз ҳамада калонтарин мурдани ҳайвонҳо ба ҳисоб меравад ки дар уҷа 96% ҳашаротҳои обӣ ва 73% мавҷудоти рӯи заминӣ мурданд. дар асл мо чӣ гуфта метавонем ки ягона вақт нестае ки дар определёни время динозаврро ё ин ки дигар ҳашароту мавҷудотҳо мурдагӣ бошанд. ҳамихели период 5 бор рух додагиае ки дар умум метавонад ки покиза намуди динозаврроро нобуд кунад аз кураи замин. мо дар ҳамин хулоса метавонем биёем ки танҳо метеорит ё ин ки ягон инопланетянин ё ки ягон гурӯҳи дигар наметавонист ки просто сабаби мурдани динозаврро шава. ин заминай. замин тағйир меёбад, покиза гарм мешава, покиза хунук мешава, замин ларза мешава. бале, ин гап хато нестае ки фаромадани метеорит ба замин зарар мерасонад, не ки ба ғайр аз зарари метеорит метавонад бо мисли ҳамун фаромадани метеорит ба замин зарар бирасонад, обши гарм шидан ё ин ки хунук шидани тамоми кураи замин. яъне ки мо дар умум чӣ гуфта метавонем ки албатта ҳамаш нақшаи худованда худшай, ҳамаша худованд худаш хубтару созтар медонад, аммо боша аз нуқтаи назари наука ҳамин қадарша медонем ки як сабаб нестай сабаби мурдани ӯво ва мо бояд чӣ кор кунем? замина нигоҳ кунем. яъне ки мисли ҳамон асрҳои пешина мо метавонем ки бо корҳои худмон климата бо тағйир битем ва мумкин ки бо ягон намуди дигара дар замин нобуд кунем. фикри ақидатон бародаро дар комментария бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.